шаби 1 майи соли 2026 бар асари бориши шадид дар баъзе аз маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб ҳодисаи нохуши табиӣ сел ба амал омад. дар натиҷаи офати табиӣ ба манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон, иншооти ёрирасон ва ба қисме аз инфрасохтори шаҳр зарар расид. дар асоси дастуру супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соати 3 шаби 2 май таҳти роҳбарии раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ҷаласаи ситоди фаврии вилоятӣ бо иштироки роҳбарону намояндагони сохторҳои марбута баргузор гардид. зимни ҷаласа таъкид карда шуд ки ҷиҳати ҳар чӣ зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда техникаву механизмҳои зарурӣ пурра сафарбар карда шаванд. ҳамчунин ба масъулон супориш дода шуд ки корҳои барқарорсозӣ ва расонидани кӯмак ба аҳолии зарардида дар муҳлатҳои кӯтоҳ анҷом дода шавад. тибқи дастуру супоришҳои сарвари давлат раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид шабона ба маҳаллаҳо ва мавзеъҳои зарардида рафта аз вазъи воқеии минтақаҳои осебдида аз наздик шинос шуда ҳамзамон бо сокинон суҳбат карданд. дар ҷараёни боздид ба мақомоти дахлдор дастур дода шуд ки ҷиҳати ташкили гурӯҳҳои корӣ, таъмини аҳолии осебдида бо оби ошомиданӣ ва маводи ғизоӣ, расонидани ёрии аввалияи тиббию санитарӣ, кушонидани сокинон ба ҷойҳои бехавф, ба роҳ мондани навбатдории шабонарӯзӣ дар мавзеъҳои хавфнок чораҳои саривақтӣ андешида шавад. айни ҳол дар кӯчаҳо ва маҳаллаҳои аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои бартарафсозии оқибатҳои сел ва тоза кардани минтақаҳо идома дорад.